Ситоиш махсуси худовандест, ки парвардигори оламиён аст, ва дуруди худо бар набии акрам Муҳаммад ва олу асҳоби накӯкораш. Хуб аст нахуст гуфторамонро дар бораи зиндагонии паёмбар бо ёдоварӣ аз насаби он бузургвор, дуруди худо бар ӯ ва олаш, шурӯъ кунем. Ӯ Муҳаммад, писари Абдуллоҳ, писари Абдумутолиб. Исми аслии Абдумутолиб Шайба ибни Ҳошим ва номи Ҳошим Амр ибни Абдуманоф ибни Қусай ибни Килоб ибни Муррод ибни Каъб ибни Луай ибни Ғолиб ибни Фахр ибни Молик ибни Назр ибни Канона ва ҳамин тавр то Аднон, то Исмоил алайҳиссалом, писари паёмбари бузургвор Иброҳими Халилуллоҳ алайҳиссалом идома меёбад. Ҳошим писари Абдуманоф саховатманд, шуҷоъ ва зоҳиран бисёр зебо буд. Мисли бародаронаш ба тиҷорат шуғл дошт ва дар байни мардум соҳиб эҳтиром буд. Ба шарофати ӯ Макка аз нуқтаи хурди савдо ба маркази савдо мубаддал гашт. Ҳошим роҳҳои васеи тиҷории давлатҳои Руму Форсро шунида буд ва баъд аз вохӯрӣ бо императори Рум иҷозат гирифт, то мардуми Қурайш низ бо онҳо тиҷорат кунанд. Ҳошим баргашт. Чун дар байни мардуми араб эҳтироми хос дошт ва соҳиби манзилати бузург буд, ӯ тавонист шартномаи тиҷориро дар байни мардуми араб аз Макка то Шом ба имзо расонад. Қурайшиҳо низ тиҷораташонро чунин оғоз карданд ва аз ин дар Қуръони Карим хабар дода шудааст. Сипас бо қабилаҳои Африқо, Ҳабаша, Яман ва Ҳиро шартномаҳо бастанд ва сарҳади тиҷораташон васеътар гардид. Қурайшиҳо тиҷораташонро ба ду самт ба роҳ монданд: тобистон ба Шом ва зимистон бошад ба Яман. Мардум нақл мекунанд, ки императори Рум аз Ҳошим дархост намуд, то ӯ бо духтараш издивоҷ кунад, ва Ҳошим ба Ғазза гурехт ва дар он ҷо вафот кард ва ба хок супурда шуд. Барои ҳамин номи шаҳрро Ғаззаи Ҳошим гузоштанд. Пеш аз ин Ҳошим дар Макка зане дошт ва соҳиби се писар буд: Назлат, Абусайф ва Асад. Ҳошим дар яке аз сафарҳояш ба Шом бо дӯсти худ Амр писари Зайд, сардори қабилаи Ҳазраҷ, дар Ясриб вохӯрд ва бо духтари ӯ Салма издивоҷ кард ва соҳиби писаре шуданд, Шайба ибни Ҳошим. Чуноне ки гуфта шуд, ӯ дар Ғазза фавтид ва дар он ҷо ба хок супурда шуд. Аҳли Макка бисёр барояш ғамгин буданд ва Шайба ҳамроҳи модараш дар Ясриб танҳо умр ба сар мебурданд. Мутолиб тибқи васияти бародараш Ҳошим ба Ясриб рафт ва бародарзодаи худ Шайба ибни Ҳошимро ба Макка овард. Ин ҷавони овардаи Мутолиб ба зудӣ ба аҳли Макка писанд омад. Чун Мутолиб пир шуд, Шайба, яъне Абдулмутолиб, сарвари Макка таъин гардид ва танҳо як писар дошт, ки номаш Ҳорис буд. Абдулмутолиб Маккаро роҳбарӣ мекард ва мардуми араб барои ахлоқи некаш ӯро дӯст медоштанд ва эҳтиром мекарданд. Бори Абдулмутолиб аз ғайб садоеро шунид: Макони покизаро ҷӯё шав, Абдулмутолиб. Покиза? Ин чи аст? Чоҳи эҳсонро бикан. Эҳсон? Чоҳи пӯшонидашударо бикан, эй Абдулмутолиб. Чоҳи пӯшонидашуда? Оҳ, худои Каъба, ин чӣ садоест, ки ман мешунавам? Замзамро бикан. Замзам? Чӣ аст замзам? Чоҳест, ки ҳеҷ гоҳ хушк ва ифлос намегардад, тамоми зиёраткунандагонро сероб мегардонад. Дар макони ифлосиҳо, он ҷо ки зоғҳо нур мезананд, ҷойгир аст. Замзамро меёбам. Ҳорис, рафтем, писарам, чоҳи Замзамро меканем. این چاهی مادرمان هاجره و پدرمان اسماعیل است. زود باش. ای مردم قریش، به اینجا بیایید ببینید که چیکار میکنن در بین ایساف و نیلی. ای اهل قریش، آه مغیره، آه مغیره. چی گپ شد ای امیه؟ عبدالمطالب پسر هاشم در بین ایساف و نیلی چاه میکند در نزدیکی کعبه، در مکانی که چهار پایانمون را قربان میکنه. ما نمیگذاریم که او این کار را کند. مردم قریش بشتابید. یک طرف ایستید. یک طرف. تو چی کار میکنی ای عبدالمطالب؟ عبدالمطالب، شما چی میخواهید؟ ما نمیگذاریم که ای عبدالمطالب در بین خدایان ما ایساف و نیلی تو چاه میکنی. این مکان قربانگاه ما و پدر و باباهایمان است. قسم به خدا من این جای را میکنم. مگر شما نمیبینید که زمان اینجا چاه بوده است؟ بکن حاریث. مایلش پدر. ما برای جنگ کردن آماده ایم عبدالمطالب. خاتمه ده این کار را. هرگز خاتمه نمیدیم. عزیزم بیا این کار را نکن. ما با تو جز نیکی دیگر چیزی نمیخواهیم. در مکه چاه‌های زیاد موجود است، بدر هست، سجله هست و باز دیگر و دیگر. هر کدامی را که بخواهی برای خود بگیر. یا اینکه در دیگر مکان جویا شو، ما هم برای کندنت کمک میکنیم. به من امر شد که این جای را بکنم. کی تو را امر کرده است عبدالمطالب؟ صدای مرا در خوابم امر کرد که اینجا را بکنم و این کار را باید انجام دیم. خلال نرسانید با من. ما به تو اجازه نمیدهیم. اینجا ما قربانی میکنیم. بس کن این کار را. تو هم مثل ما یک مرد عادی هستی. با چی ما را تهدید میکنی؟ یا خدای کعبه، من چرا میبینم؟ وای بر ما، چیکار کردیم؟ شاید خواب دیده اش راست باشه. شاید در زیر آن آب است عبدالمطالب. این دفینه است، دفینه قبیله جیحون که هنگام آنها را از مکه راندن کنده بودند. دو سپر، آهو، همه‌اش از طلاست. نه نه، این را تقسیم میکنیم عبدالمطالب. وای بر شما، چرا تقسیم میکردیم در صورتی که این را من پیدا کردم؟ نه نه، چون این نمیشود. فراموش نکن که ما هم در این داریم حق. آ مردم قریش، اگر من قوم هاشم را جیغ زنم در حال به اینجا می آیند و شما چیزی را از من گرفتن نمیتوانید. ای مردم قریش، آنچه که در پایان تر است بهتر از این می باشد. برای همین مرا به حالم گذارید، کارم را اجرا کنم. غمگین نشوید، شما هم حقتان را میگیرید. چه خیل؟ قره میکشیم. نیستش از من و شما، نصف دیگرش از کعبه. ما راضی هستیم عبدالمطالب. ما نیز راضی هستیم عبدالمطالب. کندن بگیر زمزمت رو. اینجا آب است، ببینید. آ مردم قریش، این آب زمزم است. چشمه پدرمان اسماعیل و مادرمان هاجره زیارت کنندگان را سیراب میگرداند و هیچگاه خشک نمی شود. خدا اجرت را بدهد عبدالمطالب ای سرور مکه. سپس عبدالمطالب جواهرات را به نزد دانای مکه برد تا قره کشی کند. با کشیدن قره همه جواهرات نصیب عبدالمطالب شدند. طلای دو آهو را برای زینت بخشی در خانه کعبه و این چنین برای تیار کردن قلف و کلید طلایی صرف کرد. بعد از این با خدا عهد بست اگر صاحب 10 پسر شود یک تای آن را حتما قربانی خواهد کرد. آن زمان زنی با نام سمره العامریه داشت. بعد از او با 4 زن دیگر ازدواج کرد و از آنها صاحب 10 پسر شد. بنابر عهدی که داشت در بین پسرانش قرعه کشی کرد و قربانی به پسر دوست داشته‌اش پدر پیامبر اسلام درود خدا بر او و به آلش راست آمد. ای مردم قریش، زمزم Замзам. Наҷот, наҷот. Девона шудааст. Намегузорем ки ин корро бикунад, вагарна дигарҳо такрор мекунанд. Писари хуб ҳастӣ, Абдуллоҳ, ки амри падаратро рад накардӣ. На, ин корро накунед. Хоҳиш мекунам, накун ин корро, накун. Падар, хоҳиш мекунам, ин корро накунед. Ман аҳд кардам ва ҳеҷ гоҳ аҳдшиканӣ намекунам. Ай Абдулмутолиб, эй сарвари Макка, ин корро накун, накун охир. Ин корро накун, Абдулмутолиб. Ин корро накунед, ай сарвари Макка. Аҳди ман чӣ мешавад, эй аҳли Қурайш? Абдуллоҳ амӯзодаи ман аст. Қасам ба Худо, ман намегузорам ин корро бикунӣ. Аҳди ман, аҳди ман, Муғира, аҳдшиканӣ намекунад, Абдулмутолиб. Ин корро накун, Абдулмутолиб. Абдуллоҳро раҳо кун. Охир ӯ ҷигарбанди ту аст. О Зиро, о Зубайр, о Ҳорис, о Абдулманоф, вой бар шумо, охирин бародаратон аст. О Абдулмутолиб, маро гӯш кун, бародар. Биё ин корро накун, вагарна расму русуми қурайшиҳо мегардад. Магар ту касе нестӣ, ки мардум аз ту ибрат мегирад? Туро ба Худо, туро ба Худо, ин қурбониро анҷом наде. Шояд роҳи дигаре мавҷуд бошад. Барои ин қурбонӣ ҳар қадре пулу мол лозим бошад, мо мепардозем. Шумо чиҳо мегӯед, аҳли Қурайш? Чиҳо мегӯед? Охир ман писари Ҳошим шахсе нестам, ки ба аҳдам вафо накунам. Аҳде ки ба Худои Каъба додам чӣ мешавад? Охир ӯ бо рӯёе ки аз рӯз рӯшантар буд маро гиромӣ дошт. Биё ба назди донои Ҳиҷоз меравем, аз ӯ дар бораи ин кор мепурсем. Агар амр ба куштан кунад, пас Абдулмутолиб, онро бикуш. Вале агар илоҷе дар ин кор мо ёбем ва ё роҳи дигаре мавҷуд бошад, онро қабул кун. Ба Худо савганд, ӯ маҳбубтарин фарзанди ман аст. Он гоҳ ки ба ӯ гуфтам рафтем, он туро қурбонӣ хоҳам кард, ӯ гуфт бо ҷону дил, падар, рафтем. Ва ҳамроҳи ман равон шуд ва лаҳзае таъхир накард. Шутурҳоро омода кунем то биравем назди донои Ҳиҷоз. Шояд ӯ роҳи ҳаллашро пайдо кунад. Эй Худои Каъба, Абдуллоҳро наҷот деҳ. Қавл медиҳам, зару зеварамро садақа мекунам. Эй Худои Каъба, бандаат Абдуллоҳро наҷот деҳ. Аҳд медиҳам, ки ба вазни мӯйҳоям зару зеварамро садақа мекунам. Корҳои сохтмон дар бинои Қулайс чӣ тавранд, Ибни Мақсуд? Дар марҳилаи анҷомёбист, сарварам. Ба зудӣ мазлумони Наҷронро ба он ҷо мекӯчонам. Он ҷо маъбадхонаи Қулайс мешавад, ки бо бузургӣ ва ҳашамати худ бузургтарин нишона дар рӯи замин хоҳад шуд. Ин колисои мазлумони Наҷрон мегардад, ки Зунувас онҳоро оташ зад? Бале, ҳамаи зиёраткунандагон ба он ҷо хоҳанд рафт. Вале аъроб дар Макка ҳаҷро анҷом медиҳанд ва мегӯянд ҷаноби Иброҳим ин хонаро бино кардааст ва онро Масҷидулҳаром меноманд. Вой бар ҳолашон! Онҳо мардуми бутпарастанд. Ҳоло вақти он расидааст, ки бояд ҳамаи аъроб дини масеҳиро қабул намоянд, чуноне ки мардуми Наҷрон ин корро карданд, мисли мазлумони наҷронӣ, ки дар миёнашон бобои мо Ҳорис буд. Ҳарчи зудтар сохтмони калисоро ба охир расонед. Чун сохта шавад, зиёраткунандагонро ба он ҷо хоҳам фирист. Ин корро чӣ тавр мекунед, ай сарварам? Калисо ки сохта шуд, баъд аз он мегӯям. Чӣ хабар аст, Абдулмутолиб? Абдуллоҳ наҷот ёфт. Чӣ тавр? Ором шав, занак, ман нафасамро рост кунам. ما نزد دانای حجاز بودیم. او از ما پرسید خونبهای شما چقدر است؟ ما گفتیم 10 اشتر. او گفت قوره کشید بین 10 اشتر و پسرتان تا زمانی که پروردگارتان قربانیتان را بپذیرد. چقدر قربانی میکنیم؟ برای عبدالله لازم شود دارایی خودم، دارایی بنی هاشم و پسران مطالب را قربان میکنم. حتی دارایی عبدالمناف و کل قریش را هم. اشترها را می افزاییم تا زمانی که خداوند قربانیمان را بپذیرد. به ما رحم کن ای خدای کعبه. من باز زن میگیرم. هرچی میخواهی بکن سرورم، فقط خونبهای عبدالله را قربانی بکن. زودتر. جانم قربان عبدالمطالب، جانم قربان سرور مکه. فردا ما در خانه کعبه وا میخوریم. این از عبدالله و این از اشترها. پرتا قره ها را زودتر، پرتا قره ها را زودتر. عبدالله، عبدالله، ای خدای کعبه قربانی را به جای عبدالله بپذیر. عبدالله، عبدالله، باز اضافه کن. پرتا قره را. 10 اشتر دیگر علاوه کن تا پروردگارم رضا شود. ای خدای کعبه رحم کن. چه خبر است حارث؟ حالا هم قوره میپرتایند. قوره در کی افتید؟ آ پروردگار کعبه، آ صاحب این خانه، قربانی را برای برادرم عبدالله بپذیر و اشترها را برای عهد پدرم قبول کن. ما همه سوگند یاد کردیم اگر برای این عهد لازم شود تمام دارایی مطالب و خاندان هاشم را هم خواهیم بخشید. عبدالله، علاوه کن تا رضا شدن پروردگار عبدالمطالب. اشترها را ما به خدمت حاضریم پروردگار. ما به خدمت حاضریم پروردگار. سپاسگزاریم پروردگار کعبه. ای اهل قریش شادی کنید، شادی کنید فرزندان هاشم. عبدالله نجات یافت. 100 اشتر را در نزد کعبه قربانی میکنیم. در کوچه و کوی و در هر جایی که نباشد همه میتوانند گوشت قربانی را بگیرند، چی انسان باشد، چی جن، چی پرندگان و چی درندگان. خدا از تو راضی باشد. قسم به خدا هر کاری که شد احترام پروردگار خانه کعبه به عبدالله بود. او سبب شد که مردم مکه و زیارت کنندگان از این قربانی بهره ببرند. ای اهل قریش، پسران هاشم، خود این شب دختری وهب آمینه را برای عبدالله خواستگار می شود. گوش کن اسود، چون ساختمان کلیسا به انجام رسد در حال به کعبه لشکر کشیده نابودش می سازم. به خربار سنگ آنجا را مبدل می گردانم. زیارت کنندگان را به جانب کلیسای خودمان رهسپار می کنم. آنها را به این مجبور می سازم. اگر آنها رد کنند و دوباره کعبه را بسازند چی؟ باز نابودش می سازم. من لشکرهایم را تا به شمال می کشانم و سرحد شاهیگریم را تا حجاز و حتی تا ویزانتی پهن می کنم. آنها را مجبور می سازم تا دین مسیح را قبول کنند. ولی ویزانتی او در این باره چی فکر می کند؟ عصر هاست که آرزو می کنند. آنها آرزوی آن را دارند که بحر سرخ را آبنبار خود بگردانند. هر کسی که در ساحل‌های آن زندگی کرد دین آنها را قبول می کند. Барои византиҳо чӣ аз тарафи хушкӣ, чӣ аз тарафи баҳрҳо роҳашон ба Ҳиндустон кушода мегардад. Роҳҳои тиҷории худро тавассути Ҳиндустон ва Чин анҷом медиҳанд ва соҳиб ихтиёр мегарданд. Эй Асвад, шоҳон ин гуна фикрҳо мекунанд. Ин корҳоро дастони ман анҷом хоҳанд дод. Валекин ҳабаша чӣ, шоҳаш чӣ, сарварам? Вой бар ту, Асвад! Шоҳи ҳабаша чӣ кор карда метавонад? Шоҳ Абраҳа танҳо зоҳиран аз ӯ пайравӣ мекунад. Ботинан майлаш бо Византӣ аст. Ман ғуломи Византӣ дар Долиса будам ва то ҳол дилам ба онҳост. Нақшаҳоям Византиро қисм қисм мекунад. Бишитоб, Асвад, писари Мақсуд. Арабҳо ба калисои мо меоянд, зиёрат ва тиҷорат мекунанд. Сипас мебинӣ ки ман шоҳи онҳо Абраҳа. Ин рӯзро мо ҳам интизорем, сарварам. Эй аҳли Қурайш, шумо сарварони Макка ҳастед. Мо аз насли Луай ибни Қусайем ки кайҳо ҳалок гардиданд. Ҳошим низ вафот кард ки дар Ғазза дафн шуд. Сипас Мутолиб ки дар Яман вафот кард. Сипас Нуфайл ки дар Ироқ фавтид ва онҷо дафн шуд. Ва баъд ин Абдушамс ки дар шарқи Шом ҳалок кард. Неку он аст ки ҳоло ту дар байни мои, Абдулмутолиб. Мо ҳама соҳибони хонаи Каъбаем. Ту сарвари мои, Абдулмутолиб. Миннатдорам аз шумо. Аз замони бобоямон Қусай мо оини хуберо пеша кардем. Хайрхоҳиву адолатпешагӣ, ҳақиқатпарастӣ ва мазлумонро кӯмак кардан. Лекин дар замони падарамон Ҳошим одати баде пайдо шуд ки ӯро ғамгин карда буд. Чӣ гуна одати бад, Абдулмутолиб? Падарам Ҳошим мардуми Қурайшро назди хонаи Каъба гирд оварду гуфт: баъзе аз мардуми Қурайш имрӯз зану фарзандонашонро гуруснаву ташна дар хонаҳояшон маҳкам карда маргро интихоб мекунанду талбандагиро не. Савганд ба Худо, ин одати бадист. Набояд мардуми Қурайш чунин одати бадро пеша кунанд. Афсӯс, лекин одати бад дар байни мардуми Қурайш, хусусан кинониҳо ва дигар мардуми Макка паҳн шудааст. Савганд ба Парвардигори Каъба, ин кориро ки анҷом медиҳанд ҷуз беақлӣ чизи дигаре нест. Чӣ пешниҳоде доред, ай сарвари Макка? Бояд гуфтаи шоир Матрук Улғузайро бикунем. Бипайванд доро ва фуқароро то фуқаро ҳисси нодорӣ накунад. Ба суннати падарам Ҳошим бояд баргардем. Ҳар доро бояд бародари нодорашро кӯмак бикунад. Он гоҳ мебинӣ ки дар Макка гадое боқӣ намемонад. Мусофирон ва ғуломоне ки дар Макка ва атрофи он зиндагӣ мекунанд, ҳоли онҳо чӣ мешавад? Нафароне ки ба зиёрати Каъба омаданду бо ҳар роҳу баҳона, ва ё нафароне ки ба мушкилӣ пеш омада инҷо мондаанд, чӣ мешавад? Гап зан, чӣ кор мекунӣ? Ба фуқаро ва ғуломоне ки дастгиру хешовандӣ надоранд аз қурбониҳои Каъба таом медиҳем. Ба ҷои либос бошад бозмондаи либоси қурайшиёнро истифода мебарем. Аҳли Қурайш, соягони Каъба, аъроб аз шумо ибрат меомӯзад. Ба ғуломонатон зулм накунед. Эй аҳли Қурайш, биёед ба гуруснагон таом бидиҳем то аз гуруснагӣ боз моро нахӯранд. Ту чӣ ҳо мегӯӣ? Бас кун, писари ҷавзун. Ту дар косаи тиллоӣ хӯрок мехӯрӣ. Дар Ҳиҷоз аз ту сарватмандтар касе нест. Э биёмоне. Ба Худо, ин кори пешагирифтаи Қусаю Ҳошим ва сарвари Макка Абдулмутолиб обрӯ ва эътибори бузургест. Ман дегҳои калонро омода карда пур аз таом мекунам. Бигзор ҳоҷатмандон биёянд ва аз он баҳра бибаранд. То он замоне ки қувват дорам ба ҳоҷатмандон кӯмак мекунам. Ту саховатманд ҳастӣ, ибни Ҷавзун. Эй сарварони аҳли ҳарам, зиёраткунандагони хонаи Каъбаро хуб бипазиред ва эҳтиром бикунед. Ибратомӯзи мусофирони хонаи Худо бошед, чӣ дар ростқавлӣ, саховатмандӣ ва чӣ дар муносибати нику. Ай сарвари Макка, ҳақро гуфтед. Дуруд бар шумо, сарварам. Ба ту чӣ шуд, Асвад? Ғамгину қаҳролуд менамоӣ. Чӣ хабар аст? Нохушӣ, сарварам. Чӣ хел нохушӣ? Нафаре аз фарзандони Канона аз қабилаи Қурайш, ки бутпараст аст, дар маъбад кори бадеро анҷом дод. Шаф-шаф накун, Асвад. Бигӯ, чӣ кор кард? Ӯ дар дохили калисо наҷосат партофт. Ин ҳам баҳонест, айни муддао. Ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не, Асвад. Мо дунболи баҳона мегаштем барои ҳамла, барои ҳамла ба Ҳиҷоз ва нобуд сохтани Каъба. Ба Худо қасам, ин баҳонаи хубест барои амалӣ кардани нақшаҳоямон. Инҷо биё, Канона. Инҷо биё. Дар шаҳри мо магар корвоне аз Макка нест? Ҳаст, сарварам. Дар Яман ҳама вақт тоҷирони Макка мавҷуданд. Нафареашонро наздам биёвар, то бифаҳмам Каъба барояшон чӣ аҳамияте дорад. Аз он чӣ мо барояшон нақша кашидаем, мабодо пай бибаранд. Онҳо чӣ кор карда метавонанд? Қасам ба Худо, чунон лашкареро бар зиддашон метозам, ки дар баробараш истодагарӣ натавонанд кард ва мебинӣ, ки ба ҳар тараф гурезонанд. Онҳо гунҷишконеро мемонанд, ки уқоб бар болояшон ҳамла кардааст. Гӯш кун, Асвад, магар ҳамаи онҳо Каъбаро гиромӣ медоранд? Бале, ҷуз андаке аз онон. Ин ҳам қавми Ҳорис, фарзандони Наҷрон, ки динашон масеҳӣ аст, яҳудиҳои Ясрӣ, Фадак ва Хайбар ва баъзе аз қабилаи Ҳадам. Ман медонам, ки масеҳият дар байни қабоили араб паҳн шудааст. Ғайр аз ин хона онҳоро боз чӣ водор сохтааст, ки он ҷоро ин қадар гиромӣ медоранд? Ин хонаро хонаи Иброҳим ва Исмоил мепиндоранд. Қабоил бутҳояшонро ба он ҷо мебаранд ва ин хонаро бениҳоят гиромӣ медоранд. Чӣ қадар гиромӣ! Ҳозиранд барои он ҷон фидо кунанд. Агар чунин аст, як тоҷири қурайширо назди ман оред. Чӣ кори бадеро анҷом додӣ? Магар намедонистӣ, ки Яман макони тиҷорати зимистонаи мост? Акнун чӣ кор мекунем? Мабодо Абраҳа хашмин шавад. Ба ин кори баде, ки дар колисояшон анҷом додӣ, чӣ бадбахтиеро ба сари кинониён ва мардуми Қурайш овардӣ, тасаввур нокарданист. Шунидам мардумеро, ки маъбади Абраҳаро таъриф мекарданд ва мегуфтанд, ӯ мардуми арабро маҷбур ба он ҷо мекашонад. Ин корро ба он хотир кардам, ки бифаҳманд мардуми араб ҷуз хонаи Каъба дигар ҷойеро гиромӣ намедоранд. Вой бар ту! Зуд ба сӯи Макка биштоб, пеш аз оне ки сарбозони Абраҳа туро дастгир карда нобуд созанд ва соҳибони Маккаро аз ин воқеа хабардор бикун. Даф шав, даф шав аз ин ҷо, ки дубора набинавад девона. Имрӯза роҳи дигар. Мехоҳам Абдулмутолибро бубинам. Ӯ барои мо некиҳои зиёде кардааст ва подоши некӣ бояд некӣ бошад. Бишитобем. Шумо кӣ ҳастед? Ман Ҳунати Ҳимёриям, фиристодаи шоҳ Абраҳа. Шоҳ? Аз ман чӣ мехоҳад? Назди ӯ меравем. Чаро? Ҳодисае рух додааст ё бо мо тиҷорат кардан мехоҳад? Ман шоҳ нестам. Ба наздаш ки рафтем хоҳӣ донист. Майлаш Ҳунат. Корҳои худамро дар корвонсаро ба анҷом расонам, баъд меравем. Номат чист? Ҳишом писари Муғира. Пеш даро Ҳишом. Назди шоҳ меравем. Сабр кун, худамро омода созам. Майлаш, зудтар. Дуруд бар шумо, Абдумутолиб. Фарзандонам чӣ ҳол доранд? Хубанд, дар хонаанд. Агар писар ба дунё биёяд, номашро Ҳамза мегузорад. Худо бароятон ҳар чӣ мехоҳед ҳамонро диҳад. Биншин, Ҳалия. Абдулло ва Омина чӣ ҳол доранд? Фикр мекунам беҳтарин издивоҷ байни онҳо буд. Аз онҳо насли некӯе ба дунё хоҳад омад. Хабареро то имрӯз аз шумо пинҳон доштам. Акнун мехоҳам бароятон нақл бикунам. Бигӯ, Ҳалия, нақл кун. Ту аз ҳам ҳамсарҳоям хурдтарӣ, модари фарзандони хурдии манӣ. Аз парвардигори хонаи Каъба орзуи онро дорам ки аз фарзандонатон хушнуд бошед. Хуб, Ҳалия, чизе гуфтанӣ будӣ дар бораи Оминаю Абдулло? Дар бораи Абдулло. Шумо медонед Руқия духтари Нуфайл дугонаамро. Мо ҳамдигарро эҳтиром мекунем. Руқия дер боз аз хона намебарояд. Агар гоҳе аз хона барояд ҳам рӯ афтода, чашмонаш доим ғамгин ва ашколуд аст. Ба ӯ чӣ шудааст, Ҳалия? Ӯ аз хонадони соҳиби эҳтиром аст. Бародараш Варақа ҳақиқатпараст ва ҷавони накӯкор аст. Ман ҳамин хонадонро дӯст медорам. Акнун бигӯ, ба Руқия чӣ шудааст? Боре бо ӯ гуфтугӯ карда сабаби ғамгин буданашро пурсон шудам. То ҳақиқатро нагуфт, ӯро раҳо накардам. Аҷаб суханҳое мегӯӣ. Ку бигӯ, ба ӯ чӣ шудааст? Замоне дар Қурайш аз ӯ духтари хушбахтареро надида будам. Он рӯзе ки Абдуллоро қурбонӣ мекардӣ, ӯ чодари хонаи Каъбаро дошта гирди он тавоф мекард ва чун Абдулло наҷот ёфт, шодиашро ҳадду канор набуд. Он рӯз аз ӯ хушбахттар ман касеро надида будам. Аммо он хушбахтиаш дер давом накард. Ӯ Абдуллоро дӯст медорад? Бигзор бо Абдулло издивоҷ кунад. Мунтазири чӣ аст? Мо сарварони Маккаем. Кӣ аз мо беш аз як маротиба издивоҷ кардааст? Баъзе аз мардҳо бо 3-4 зан издивоҷ кардаанд. Масалан, Масъуди Сақафӣ 10 зан дорад. Ӯ чиро интизор аст? Инро медонад, аммо акнун намехоҳад бо Абдулло издивоҷ кунад. Абдулло ин издивоҷро пазируфтааст? Бале, аммо Руқия рад кардааст. Ҳалия, ту чизеро аз ман пинҳон медорӣ. Руқия ба ман гуфт, он гоҳ ки Абдулло аз хонаи Каъба баромад, дидам дар чеҳрааш нур медурахшид. Ӯро ба назди худ хондам ва аз ӯ хостам бо ман издивоҷ кунад, вале ӯ маро рад кард ва бо Омина духтари Ваҳаб издивоҷ кард. Дере нагузашта Абдулло хост ки бо ман ҳам издивоҷ кунад, аммо ман рад кардам, зеро он нуре ки дар пешонааш медурахшид, ӯ ба Омина аллакай таҳвил дода буд. Ба Худо хабари муҳим аст. Чӣ нуреро дар пешонаи Абдулло дида бошад? Аз ин издивоҷ чиро интизор будааст? Ман намедонам, Абдулмутолиб. Ӯ дар бораи чизҳое сухан меронд, ки ман чизе нафаҳмидам. Аҷиб сухан мекард, гӯё ки чӣ ҳодисае рух медиҳад ва ашк мерезонд. Аз барои Худо бо ӯ гуфтугӯ кун ва ба суханонаш хуб гӯш бидиҳ, ки чӣ мегӯяд. Омина чизе нагуфт? Омина ба ман гуфт, ки бисёр дар ҳайрат аст. Аз чӣ дар ҳайрат мондааст? Ӯ гуфт, занҳо мегӯянд, ки даврони ҳамл онҳоро азият медиҳад, зуд хаста мешаванд. Барои баъзе занон бардоштани ҳамл мушкил аст, аммо ӯ баръакс худашро бисёр хуб эҳсос мекунад. Мисли дигар занҳо барояш бардоштани ҳамл мушкил нест. Барои ҳамин ӯ дар ҳайрат мондааст. Ҳоло ин тавр гӯй? Ӯ мегӯяд, аз ин ҳамл худамро бисёр сабук эҳсос мекунам ва гӯё касе аз ғайб ба ӯ кӯмак мекунад. Хомӯш, Алия, инро ба касе нагӯй. Ин кӯдакро ояндаи бузурги интизор аст. Ин тоҷири Макка аст, сардорам. Дуруд бар шоҳ Абраҳа. Медонӣ, ки чаро туро ба ин ҷо хостам? Бигӯед, олиҷаноб. Шахсе аз қабилаи шумо калисоамро наҷасолуд кард. Ман тақозо дорам, ки ӯро таслими ман бикунед. Шумо аз кори кардаи ӯ хушнуд гаштед? На, ҷаноби шоҳ, мо инро эътироф намекунем. Мардум озоданд, бигзор ҳар чиро ки мехоҳанд парастиш кунанд. Акнун чӣ кор кунем? Он аҳмақ кори баде анҷом доду ба сӯи ватанаш фирор кард. Фирор кард мегӯӣ? Шумо медонистед, ки ӯ кори бад кард ва гузоштед, ки фирор кунад. Ҷаноби шоҳ, агар хоҳед, аз дунболаш одам бифиристед. Хешу ақрабои ман дар Макка, ки ҷои ибодатгоҳи тамоми мардуми араб аст, эҳтироми хосае доранд. Ман ба онҳо амр мекунам, ки хешовандони он палиди нокасро дастгирӣ накунанд ва ӯро ба шумо супоранд. Чаро шумо ин хонаро ин қадар гиромӣ медоред? Магар хонае нест, ки дарунаш пур аз будҳо бошад? Ин хонаи падарамон Иброҳим буда, барои мо хеле муқаддас аст. Хонаест, ки аробро бузург медорад. Бузургтарин орзуи мардуми араб ин аст, ки боре ба сӯи ин хона биёяд ва онро зиёрат кунад, гирди он тавоф карда, рукн ба ҷо оранд ва чаҳорпоёнро қурбон кунанд. Ӯро Каъба ном мебаранд. Бе ин ҳам муқаддас будани онро ҳама медонанд. Ҳар ки ба нобуд кардани ин хона кӯшид, худ нобуд гашт ва чандин шоҳонро, ки қасди вайрон кардани он ҷоро доштанд, нобуд сохт. Барои мардуми араб он ҷо хонаи муқаддас аст. Магар роҳҳои тиҷорататонро накушодам? Иҷозат надодам, магар ки корвонҳоятон ба оромӣ ҳаракат кунанд? Подошаш ин буд, ки дар калисоям омада наҷосат партоед? Нафрин, ин номумкин аст, маъно надорад. Он бутҳоеро, ки на суд ва на зиён меоранд, парастиш кард. Беҳтар нест, магар ки ба калисои ман биёед ва ин ҷоро зиёратгоҳ бикунед? Яман ин макони тиҷорати шумост ва аз ин ҷо шумо барои худ ризқу рӯзӣ пайдо мекунед ва зиндагиятонро пеш мебаред. Ҷаноби шоҳ, мардуми араб ин пешниҳодатонро қабул намекунад ва барои Каъба ҳозиранд ҷони хешро нисор кунанд. سپاه را آماده کنید. اطاعت سرورم. خوش آمدی دوستی همیاری من، مرحمت. درود بر شما عبدالمطالب. چه گپ و خبرهای نو در یمن؟ آنها شاه شدند و ما غلامانشان. با پورگی مطیع آنها و سپاهیانشان گردیدیم. در وضعیت بدی قرار داریم. خدا خواهد این ابر سیاه در گذر است. ҳамааш мегузарад. Бобоҳоямон нақл карданд, ки Наср писари Рабия, шоҳи Яман, хобе дида буд. Ба назди ду нафар донандагони таъвили хоб рафт. Бе оне ки хоби дидаашро ба яке аз онҳо, Ситих, нақл кунад, Ситих гуфт: дар хобат дидӣ, ки вулқоне аз худ сангчаҳои тафсонеро ҷудо мекард. Ва Сидиқ идома дод: ва он сангчаҳои тафсон дар сарзамини сиёҳе болои сари мардум мерехт ва онҳоро сӯрох карда ба ҳалокат мерасонд. Хоби аҷиб. Шоҳ ба ӯ гуфт: бале, ин хоби дидаи ман буд. Акнун таъбирашро ба ман бигӯ, Ситиқ. Ситиқ гуфт: Савганд ба он ду море ки дар байни ҳараманд, ба сарзамини шумо ҳабашҳо ворид мешаванд ва онҷоро ғасб мекунанд. Гуфт: ҳодисаи тарсноке ин дар замони сарварии ман рух медиҳад ва ё ин ки дар замони дигаре? Сиддиқ гуфт: дертар рух медиҳад, баъд аз 60 ё 70 сол ба вуқӯъ мепайвандад. Шоҳ пурсид: ин нохушӣ муваққатӣ аст ё ҳамешагӣ? Ӯ гуфт: баъд аз ҳафтоду чанд соли ин кор хотима меёбад, сипас онҳо кушта мешаванд ва боқимондаашон фирор мекунанд. Пурсид: ки онҳоро мекушад ва аз Яман меронад? Гуфт: Ирам писари Язон, он ки аз Адин хуруҷ мекунад ва яке аз ононро дар Яман намегузорад. Пурсид: ҳукуматаш чанд муддат идома меёбад? Ҷавоб дод: зуд суқут мекунад. Пурсид: аз дасти кӣ? Гуфт: аз дасти паёмбари бо ҳикмате ки аз ҷониби Худо ба ӯ ваҳй нозил мешавад. Пурсид: аҳли куҷост ин паёмбар? Гуфт: ӯ аз фарзандони Ғолиб ибни Фахр ибни Молик ибни Назр ибни Канона. Ҳукуматаш дар қавми ӯ то охири замон боқӣ мемонад. Ин хоби аҷибист. Паёмбар аз фарзандони Ғолиб писари Фахр, аз қавми ту Абдулмутолиб.